ассалому алайкум бародарону апаҳои хоҳарони муҳоҷир. ҳазор раҳмати калон ки шумо ба мо дасти хайри худатон расонидед, барои бачаак ки ма кӯмак кардед. ҳазор марта шукронаи худованд ки насони ҷарроҳии бачаи ма ҷамъ шуда гузашта набо овардан дар дастон 4000 сомони дига додан. бо хости худо ва кӯмаки шумо насони ҷарроҳии бачаи ма тайёр шид. ҳама вақт дар ҳаққатон дуогӯ ҳастем. худованд аз раҳмати парвардигор дуртон накунад, хайри кардагитонро ба даргоҳаш қабул бигардонад. ҳама вақт дар ҳаққатон дуогӯ ҳастем оилавӣ. ҳазор раҳмат ба онҳое ки видеоро поделитсия карданд, комментариҳои нағз нависонданд. ҳазор раҳмат барои шумо ки маро дастгирӣ кардем. худованд баракатон буда. ба шумо хайр